Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз навори мо мешавад боз ҳам аз распродажа аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза, якум ряди магазинҳои шишагӣ, 36 магазин духтаро марҳамат. Иҷада борои зимистона омадагиай мо навор доштем, тобистонаҳо будан, бисомонӣ будан. Озир бошад бори зимистона ҳамаш омадаи духтаро 25 сомон. Чизе ки мегирен ина 25 сомонӣ. Дигар ҷода 40-50 сомонан ино. На марҳамат духтарако, биёен иёра бинед чихе хушрӯ. 25 сомон. Калон ай размерошон. Ма рақамҳои савдогарам мемонам, касе доставка мехоҳад, касе ки мисол суроғара намеёба, марҳамат нависен хучонда. Ина сангдорора бинен, ино калонан духтаро, майда нестан. Мана бисёр ҳам хушрӯ. Ҳамаш начосдори мехдори ғав сакан. Ина қисми поёнам аҳамиятен. Ина брукое ки ба ёи брижое ки мисол астаки брук мепӯши ҳам занона, ҳам мардона, ғавсак. Ҳамаш 25 сомонӣ. Баъд ина қисма бинен, инора бинен чихе хушрӯ. Ина ино брук баринам диден. Духтаро 25 сомон. марҳамат, хоҳишмандо биёен. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Чӣ барои савдо гирен, чӣ барои хитон. Беҳтарин нархҳо. Мана саршавии наворда аз ин модел нишон додум, чандта расветка дошт. Ира бинен, ина рангошонам. Хулас инаи новинка. Ҷорименча бинен, блеск дора. 25 сомон. Яна вай манекени калонай бинен, шидагиайша. Дариҷа бо майдошам аст, иношам ҳамин нархай духтаро 25 сомонӣ. Мана як чай пеш нишонтон тием бинен. Материалошам нағзакай. Ҳама ино чи хеле гуфтум начос доран, ғавсакан. бори дигар такрор мекунам духтаро ки бозори Корвонай тарафи Тилобозор 12 даромадгоҳ, якум ряди магазинҳои шишагӣ, магазини рақами 36. Мана анаи моделора бинен, пад джинс ҳастай. хушрӯвай биненда ҳамаш. ҳамино ҳамаш 25 сомониян. кадомеша ки мегирен, духтарако пушаймон намешавен. ҳамаш хушрӯ. ёша бинен. Ана инош майдаян. Майдошам ҳамин нархан духтаро. Мана каседа барои кӯдакошон дар кор бошад. марҳамат, калон, майда ҳамаша метонен айҷа пайдо кунен. Инчунин духтаро брукои калон доран ва ё қиматтаран. Ино брукан драпови. Брукои 150-200 мефурӯшанд дигар ҷода. Ино да арзонтарай. Биёен нархи брукора айхчон бо мустақилона пурсен духтаро. Джинсам мебиёран рӯзои наздик ва намхе брукои ҳар хелаям ҳастай. иҷада брукошам ба фикрам то 80 сомонай қиматаш. Дига чизе ки амҷа ҳози ман нишон додум кашолан, ҳамаи ҳамино 25 сомонан. мана духтаро беҳадам хушрӯвай, арзонай. биёен бо мустақилона пеш бинен. боварӣ дорум ақултон мешава.